Салом алейкум, мардум, мардуми тоҷик. Имрӯз дар барномаи «Суҳбат бо Нигматов» ду шахсияте ҳастанд, ки ин шахсиятҳо хеле хеле бисёр барои Тоҷикистон, барои ватани худ саҳмгузорӣ кардаган, ҳам бо санъатшонро пеш мебаранд. Аяк хонаанд. Хак шумо киҷа угадар ҷо мекунед, ки аяк хона ҳеҷ вақт ҳеҷ када ду санъаткор нест. Хуш омадӣ, Сурушҷон. Саломат бошед. Хуш омадӣ, Нигора. Ду шахсиятро имрӯз даъват кардем. Имрӯз пурсиш мешавем, ки чӣ хел пешравиҳо дар баъди Рамазонҳо, чӣ навигариҳо доранд, ва ҳамин пурсишҳо мепурсем, ки саломатиҳошон чӣ қадр, зиндагида як чӣ пеш аст. Суруҷон, якум савол аз ту мепурсем. Ташаккури зиёд. Аввало саломи худро ба тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон мерасонам ва орзу дорам, ки бигзор ҳамавақт мардуми сарбаланди мо хонаободу сиҳатманд бошанд ва бубинед, чӣ хел ватани мо гулгул шукуфон шуда истодааст, ва боз ҳам орзу дорам, ки аз ин ҳам зиёдтар ободиву зебоӣ бисёртар шавад ва мо, ҷавонон, бояд ҳамавақт саҳмгузор бошем. Саҳмгузор саргузор. Суруҷон, як савол худ аз Суруҷон. Ҳамин дар Инстаграмот бисёр вақт сурат мепартоӣ, фақат хайрхуши шабоната мепартоӣ, рӯзоната сурат good morning менависӣ, good night менависӣ. Ҳамин мехостам фаҳмам, ки ҳар рӯз ҳастам, бе ҳамин чи навишта, саҳара мепартоӣ, дигар мепартоӣ. Барои бахон, барои мардуми халқи тоҷик мехоҳӣ, ки саломатӣ ҳам вақт ба настроение боша, позитивный боша. Ака Мансур, худатон савол додед ва саволи худатон ҷавобчо гардондед. Гап нест. Нигораҷон, хуш омадӣ. Ай худ пурсем, чӣ навигариё, майдаак чӣ хелай, ҳама созана. Суруш, ва ин соле ки ту рафти Дубай, Нигора нарафт, набурди Нигорара. Ягон сол бе Нигора набуд, ба фикр мекард. Рафтем, дар дорам, ки Нигора буд катимо. Ин сол рафтагӣ Нигора набуд, қисме ки датак. Э, рости гап, онҷо бародаро қати мо маслиҳат карда будем, бо бародаро сарҷамъ шуда, мо ба онҷо сафар кардам. Сафар кардем. Бале. Нигора, як савол бисёр маҳкам мемонад гап. Инстаграму чӣ ба закрытый профила? Кати санъаткор бисёр одам мехоҳанд як бинанд, ки чи дар чӣ ҳоли чӣ неки медонам, как закрытый профила. Чунки, рости гап, на он қадар дӯст медорам, ки суратҳои маро ҳама бинанд, барои ҳамин. Худат қабул мекунӣ, касе маъқул боша, қабул мекунӣ. Инстаграма ки пеш мебара? Айсурушам медонам, ки худаш мебара, айтира фаҳмида. Ай чӣ навигариё пешнибади нарамон, чӣ навигарӣ аст, Суржайта? Рости гап, айни ҳол мо бо ҳамроҳи Нигораҷон шабу рӯз кор карда истодаем, ба сурудҳои нав тайёр карда истодаем. Махфӣ дорем, значит? Не, рости гап, ин махфӣ нест. Сурудҳои нав тайёр карда истодаем, то ки мо мехоҳем, ки дар ҳамин сол насиб карда бошад, пешкаши ҳамватанони худ, пешкаши мухлисон як консерт бо ҳамроҳии Нигораҷон барпо намуда, пешкаш гардонем. Консерт мешавад? Албатта. Тайёрои худа бо ягон дуэти, ягон чизи зур дорем? Ҳатман, кӯшиш мекунем, ки тамоми консерт сурудҳои нав бошад. Дуэт чандтае, мардуми мухлисо шумо интизор шавад? Айни ҳол мо кор карда истодаем. Номаълум вале чи? Рости гап, кӯшиш мекунем, ки зиёд шавад. Дар консерт дар рафти корай. Хай, мо чӣ фақат мекунем? Фақат пеш бурдбориё. Нигора, Суруш, мо ҳама вақт ки ман вақте ки якум бор консерт шуморо гузарондагӣ будам, агар дар ёд дошта боше, ман ҳамҷа шуморо мешиносам. Вақте ки карде кора пеш бурдем, ман фақат шуморо як чи мегӯям: фақат пеш, пеш, пеш. Мардум, иншолло, мардуми ғариб, мардуми сарзамини Тоҷикистон ҳама вақт мухлисотон боша, бо хеле ай давлатҳои дигар зиёд зиёд мухлисотон шава. Обод бошед. Хуш омадед. Салом алейкум, ака, хуш омадед дар барнома. Ваалайкум ассалом. Ваалайкум ассалом. Ассалому алайкум. Ассалом бакаша. Соден, ака, коротон хуб? Гузарои консертҳое ки гузаштен, консертҳо чӣ хел гузаштан, акаҷон? Бовар кунед, хай, якумш ки бояд мо консертҳои худамона худам баҳо натиҳем. Ман мехоҳам, ки мардум ин ҳамин рӯз, фардо мо имрӯз амо сабтмона дар телевизиони Шаҳнавоз супоридем, ана ки монтаж мекунану мумкин баъди 7 рӯз, мумкин баъди 10 рӯз, мумкин баъди рӯзои наздик консерт. Рӯзои наздик консерти, ки мо дар пеш аз сол ҳами соли нав буд, филармония. Дар соли нав додем дар филармония, 29-ми ноябр. Боварӣ дорум, ки ба он мухлисое, ки мана гӯш мекунанд, боварӣ ҳамин худам ҳис мекунам, ки маъқул мешавад. Баъд сабаб чӣ буд, ки ин қадер консерт бурон? Мардум бисёр менависад, ки яки Сангали реклама буду, консерт нашуд, шуд. Мардуми ғариб бисёраш тамошо накард консерта. И консерта мо дар саундтрек ёд дошта бошед, мо сабт кардем ура. Мо ҳамин каҷи рост дагиёша рост кардем, барои ки ӯ мухлис, ки дар ӯ ҳолат ки моро мешинид, мумкин як, барои ки уҷа ҳамн вақте мониторо аз ду тараф ки буданд, бисёр ҳами садоҳои бисёр безеб дар чӣ меомад. Мо ира гирифтем, ҳамара тоза кардем. Мега ки дер ояду шер ояд. Азаш шумо ҳар як консерт ба таҳти зинда буд, ҳар як ҳамаш ба трек запись кардааст, ҳараш ҷудо ҷудо буд, ҳар як Бале, ҷудо ҷудо, лекин мо ягон чиз, фақат ҳамон садоҳои бегонаро гирифтем. Бегона. Ака Сангалиҷон, як чи пурсимтон. Барои то ҳозира ягон клипе ки шумо сабт накардаген, ки ҳамин мардум ина шумо бисёр суруд дорем, бисёр, як клип ба фикрм ҳамин карагиша, ма ба фикрам ҳамин катима караги буден, ҳамон клипи. Тоҷикон поянда бош. Як касе набуд. Мо ҳамин хел калон шудем аз кӯдакимон, ки ҳатман як кас моро бояд ҳамин идора мекарда, мегуфт ки и кора кунен, и кора накунен, и кора бикунен. Анами як касе набуд мара ҳамин чики. Дигар рости гап, ҳамин хондем, омадем. Баъд ана фикр мекунем, ки ҳолиам дер шидагӣ нест. Мо дар пеши барномаи шумо ташкил кардем. Бовар дорам, ки дар иҷа Мансурҷон гапи мара рад карда наметавонад, барое ки ҳама шумо мешунавед. Баъд барои ҳамин ман дар ин ҳамиҷа аз Мансурҷон хоҳиш мекунем, ки биёин як рӯз як ай сурудои ман як сурудора як чӣ мегӯянд, интихоб кунем, як клип кунем. И ҳам барои боварӣ дорем, ки барои ҳар думон соз мешавад. Мардуме ки мехоҳад, ки кадом аки Сангали кадом сурудша клип кати, бо тарзи клип бина, дар комментария нависен, кадом суруди аки Сангали бисёр номш буромад, ҳамоа мегирем, мемонем. Ака Сангалиҷон, барои мардуми ғариб, барои мардуме ки ҳоз дар вазъияти шумо, худто медонед, чӣ гуфтанӣ ҳастен, акаҷон? Ман ин гуфтанем, ки ин мардум ҳеҷ вақт рӯҳафтода нашен, ҳеҷ вақт ба гуфти мардуми хориҷа хаос, ба мурди мардуми Россия паникаву ба мурди худмон эҳсосота дода нашед. Ҳамаи ин як и касало будан, гузарандан, и ягон ҳамаш дасти Парвардигор якамаш. Дуюмаш, ки ай ҳамаи доруҳо, ҳами доруи аяма хуб барои ҳами хеле рӯзо и санъати ҳофизиҳои санъаткора, ки мо бояд ки ба сурудои худмон дили шуморо хурсанд кунем. Шумо ҳами рӯҳафтода нашину. Маънош, ки одами хурсанда касалӣ кам мечаспад. Барои ҳеҷ вақт зиқ набошем, ба ҳамаи ин мегзара. И қадар рӯзора бобои мо, модарои мо гузарондан, мо мегзарем. И қадар мо ин як шамолае, ки мегзара, мерава. Ҳеҷ вақт рӯҳафтода нашед, мо бо шумоем. Суханҳое ки ҷаноб гуфтанд, ки ин солҳое ки мо пушти сар кардем, иншолло иншам пушти сар мекунем. Гапи беада, сухане ки ба таъсири мардум расид. Ҷои вай нест, ҳамин мантиқи сухан ҳамее, ки хоҳнохоҳ баъди ҳам ина мо шаб шитем қати шумо, мо мехоҳем, намехоҳем, яъне ки бо тақдири Худо, бо ҳамин хел чиз саҳар мешавад, ин шаб мегзарад. Ҳоли ҳамин шаб мегзарад, мо пага ҳамин хел ҷамъ шида наметавонем бо қати шумо. Бачаам, ака Сангалда, чӣ гуфтанӣ будӣ? Гап зан. Гуфтӣ, гуфтӣ ку туи мада мебиҳем, гуфтӣ ку. Гап зан, гап зан, гап зан. Хеле туи шумо да биёма, туи туда биём. Тамом, мо ҳозир, бародарои азиз, рости гап, то 15-20 сола залог гирифтестам. Як ҷура мана 200 доллар залог дод, и 4 сол пеш буд. 15 сол пас гуфт: «Ман туй мекунам, туи ҳам бачаи мара мегзаронӣ». Урам бача қариб ки ҳами чени бачаи Мансурҷон буд. Вале баъди, барои ки баъд одамо мебин, душманон нафаҳманд, баъди ҳами консерт ма Мансурҷон залоги туи ҳами кира мегирам. Насиб, иншолло. Шаҳбача чӣ ном дора? Муҳаммадҷон. Муҳаммадҷон ана мегирам. Баъд насиб бошад, меомад то анами зангири амира. Ака Сангали, биёя, ака Сангали, биёя. Тамом, ака Сангали. Ака Сангали, аз шумо як хоҳиш: барои мухлисотон як суруд замзама мекардем. Эй азизон, зиндагиро омаду рав ду дар аст. Дарди одам дигар асту дарди олам дигар аст. Эй азизон, зиндагиро омаду рафту дар аст. Гирдори зиндагӣ чун тӯшаи аҳду вафост. Гирдори зиндагӣ чун тӯшаи аҳду вафост. Марғами дам дигар асту сози ҳардам дигар аст. Эй азизон, зиндагиро омаду рафту дар аст. Аз суруди ман садои меҳру меояд баланд. Аз суруди ман садои меҳру меояд баланд. Оташи дил дигар асту сӯзиши ғам дигар аст. Эй азизон, зиндагиро омаду рафту дар аст. Эй ҳабиб, аз гардиши умрам агар сози хабар. Эй ҳабиб, аз гардиши умрам агар сози хабар. Хандаи гул дигар асту базми шабнам дигар аст. Эй азизон, зиндагиро омаду рафту дар аст. Ҳазор раҳмат. Воқеъ суханои вазмин, сухана ки наистаги дака? Лабай. Суханоя. Сухано чо кард? Ки наистаги сухано? Ин суханора Ҳабиб Сулаймонӣ, шоири беҳтарин. Ҳазор ака, ҳазор раҳмат. Саломат. Ягон сухан барои мардуми муҳоҷир боша, барои мардуми халқ. Барои мардуми муҳоҷир ман ҳами аз Худованди Карим ба шумо аввалан як сабри комил, барое ки ҷои сабр омадааст. Сабрам ҳар кас аюдаш намебирояд. Барои ҳамин ман шумо фақат мехоҳам, мегуфтам ки агар умри одамизод зиёд мешид, аз сабрда чизи хуб набуд. Барои ҳамин аввал касе мариз аст, ба ӯ шифои комил мехоҳам. Мо санъаткоро мо фақат дуо мекунем ки шумо соқу саломат ба ватанатон баргашта дар инҷа хурсандӣ мекунед. Мо санъаткоро дар хизмати шумоем. Сал дар куҷое ки набошед, мардуми тоҷик хори дар потон хор назанад. Мо дар куҷое ки набошед, мо ина дуогӯи шумо ҳастем. Рӯзҳои наздик аз ҳама шабакаҳои интернет, ютуб ва аз шабакаҳои телевизион метавонед консерти акай Сангалия тамошо кунед. Ба сабабе ки дер шуда буд, як Сангали маъноша фаҳмам ки дар уҷа як корҳои ҳами овозӣ як проблема буд, ҳамаша тайёр кардан. Иншоалло рӯзҳои наздик метавонед тамошо кунед. Бале, бале, барои чӣ коре ки мекунем, барои мухлисо мекунем. Қабул. Барори кор омада. Саломат бошед, саломат бошед. Ака Олимҷон, хуш омадӣ. Саломат бошед. Дар имрӯз дар барнома акаи Олима, акаи Олими Ҷумъахон. Мухлисош хеле бисёр сурудои мухлисое ки ғазалӣ мехонанд. Барои ҳам хоҳ мо суруда обязательно мо дар ғазалӣ мехонем. Боз мо ҳам суҳбат шавем. Ака Олим, якум мегум ки як шарт кунем, ба барномаро сар кунем. Реша? Чашм. Не ки шарт ё шарт бояд додагӣ медонӣ, а? Гап нест, гап нест. Шарт бояд додагӣ. Ма ваъда додагим ки як шарт. Шарт дар чӣ бояд додагӣ будӣ? Шарт ба фикрам дар ба ёдам нест, не ки медонам ки як шарт дар шумо ман Ман як шарте ки бояд додагӣ дар дар офис омадӣ, гуфтам дар мобайни 2 соат ошам мехӯрам. Ман ҳамҷа бояд додам. Бале. Шарт як медонӣ чӣ ба шарт ҳам мегӣ, ба шарт ҳар гапи зиёдӣ мега. Муҳаммад, чӣ гуфтани буди ака Олима? Гуфти чанд пул мада метавонӣ дода? Чанд? $1000. Тамом, тамом, $1000. $1000 тамом. $1000 намегирем, бачаам, ай дасти барои чака олим намегирем, $1000 намегирем. Узи тую да мебиёя, ҳофизӣ инам бепул меша. Тамом. То тутама бача мо ҳофизо қарзо. Ака Олимҷон, ман хитам мебинам, бисёр кор. Охирон клип кати яки ташриф кардӣ. Бале, бале. Оҳанги ки буд, суруди ки буд, аранжировка ра ки кард? Албатта, ин аранжировка ш, акай Мансурҷон, Илҳом Муродов буд ва ин сурудро мо аз яке аз ҳофизои афғон будан, оҳангам аз афғон буд, бисёр як ба ман писанд омад. Албатта, ман тариқи интернет бо бародари азиз суҳбат кардам, иҷозатша гирифтам, баъд сабти ин клипро мо кардем. Клип идея ки буд? Идея клип Умеди Умеди Султонзод. Султонзод, бале. Не, ман клип дидем, клип беҳтарин, дар як қишлоқа ки духтар ман тамошо кардам, ман беҳад хушур. Съёмка ки карда буд? Студияи Royal Wedding. Royal Wedding. Яке аз Беҳтарин шогирдои шумо Фаррух Ҷумъахон. Яке аз беҳтарин ва студиое ки ба тӯи маъракаҳо саркор доранд. Беҳтарин Одамое ки шогирди шумо. мехоҳанд ки муроҷиат кунед, туётон съёмка кунанд. Ака Олим, барои ғазал як ғазали хон, ки мардум медонад че. Ман ба худо куҷо мерам, як бисёр ҷо мерам, ки мегӯяд, ки ака Олим, ман ғазал барам мешин, кайф мегӯш кун. Рост дига, ман гӯш кардаги нестам, ман дар пеш ман ғазал хондаги нестем. Ҳам як ғазал айти агар иҷро тони, агар кара, агар Ба чашм, чӣ бане, як аз устод Лоиқ Шералӣ як ғазали бисёр хуб навиштанд, устод Давлатмандам хондагиан. Мехоҳам бар оҳанги устод Давлатманд хон барои бинандаи шабакаҳо. Шабакаҳои интернетии акаи Мансурҷон, барои мухлисони мо ҳамин ғазалро барои пешкаш мекунам. Ба ҳама нағмаи ноҷур дилам месӯзад, ба ҳама тинати бенур дилам месӯзад, зи ҳама нашъаи пирона танам меларзад. Эй, эй, ба асогирии ҳар кур дилам месӯзад, ба асогирии ҳар кур дилам месӯзад. Эй, беди Маҷнун шуда сархамзи маломат бинам, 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 оҳ, бинам. Беди Маҷнун шуда сархамзи маломат бинам, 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 оҳ, бинам. Ба ҳама валвалаю шур дилам месӯзад. Эй, эй, ба ҳама валвалаю шур дилам месӯзад. Эй. Беҳтарин, беҳтарин, ба худо. Саломат Ман бошед. акум бор гӯш кардам. Саломат Хом бошед. мурқ ака рӯзое ки мондаш, ака Олим занг зад, мегӯ. Гап нест. Гап нест. Ака Олимҷон, ба мардуми ғариб, ба мардуми сарзамини Тоҷикистон чӣ гуфтанед, як пешохт? Ташаккури зиёд, албатта, ба мардуми ғариби Тоҷикистон, ба мардуми кулли мардуми ғарибе, ки имрӯз дар ин касали вазмин, вабо, мисол, ҳама ғариб шудагианд, ба онҳо шифои комил орзумандам. Бигзор ин касалро аз байни тамоми кулли саёраи дунё дур кунад ва аз Худои таоло орзумандам, ҳамеша сарбаланду хонобод бошам. Ба ҳамаи ӯ дармандо шифои комил орзумандам. Бигзор ба тамоми кулли Тоҷикистон, ба мардуми Тоҷикистон хонаи обод орзумандам, ҳамеша сиҳат саломат бошанд, хурсандӣ бошанд ва чӣ орзуи амале ки дар дил доранд, ҷомаи амал пӯшанд. Саломат бошанд, зинда бошанд, саломат бошанд. Бояд шахсията фарёд кунем, ба худо, ба қабс кардем, дадаш чизе буд, кам шумо, ба худо. Бисёр, Фарёдҷон, хуш омадӣ, братанҷон. Коро ӯ рӯз ҳамин студия дуромадам, дар суруди Суруш медиа чи суруд, ба фикр, нав запись карда будӣ. Чӣ суруд буди? Суруди бо номи «Паймона». «Паймона». Ха, насиб боша, аз мардум гӯш мекунад. Насиб карда бошад, ана суруди нав. Оҳанге ки, аранжировка ки, сухан? Оҳанги худмон, аранжировка Искандар Тогиров, Раимҷон Раимов. Гап нест. Ами як чи пурсим та, Дилшодҷон. Як суруд меда, чӣ дорӣ дар бораи мардону номардон? Аҷаб номардон дорад. Ҳамин ҳам суруда як замзама мекард. Вақта беда сухан барои чи, барои одамое ки хушрӯ мерасанд, одам ақл сухан ода як мехон. Ҳарчанде ки овозам сезонам буд кардем, ана овозам камтар хаста, леки бо мехонем, иншоалло, бо пурра тоза. Гап нест. Аҷаб номардҳо дорад замона, ҳей, ба сар тоқӣ, ба дил феъли занона, о ба пешат гап зананд чун шоирона, ҳей, о хабарат мебаранд хона ба хона, ба пешат гап зананд чун шоирона, о хабарат мебаранд хона ба хона, хона ба хона. Ҳей. Офарин. Мегӯям, ки бисёр одамо мегӯянд, ки барои ки хонага Дилшод и суханҳоя. Гапи охир, гап ҳаста, ки гап соҳибша меёвад. Гап не, Дилшодҷон, ҳазор раҳмат. Сарбаланд бошед. Барои мардуми муҳоҷир, барои мардум, халқи тоҷик чӣ гуфтаниё дорӣ? Ман барои мардуми муҳоҷир, ҳарчанд мо тамошо ҳам мекунем, Худованд аввало тинҷира дар ватани мо, дар Иншоалло. Кулли дунё. Худованд боз ҳами як касале ки рафтестай, мо ҳама вақт дуогӯ ҳастем, ки мардуми мусулмон, мардуми ҳами муҳоҷир, Худованд ҳамеша нигаҳбони онҳо бошад. Мо аз дастмон меомадагира, иншолло, хоста бошад, ки мо кӯмак мекунем. Гап нест, хуш омадӣ, брат. Сарбаланд Алло бошед. нигаҳбон. Гап Хоб. нест. Хоб.